холмрод абдусаломов ҳар ду ҳам аз ноҳияи шаҳри нав дар канорҳо кӯмак мекунанд. Меҳрубон шамсов аз душанбе, ёвари ӯ хусрави сидиқзод аз душанбе ва наталия сотникова ҳам аз шаҳри. натиҷаҳо албатта сӯз шуданд. ҳайати дастаи ҳосилот ин тим дар ва ҳамин гуна як имконият маъз дар бозии имрӯза барои марказро интизорем. инак бозиро аз маркази майдон футболбозони дастаи барқчӣ оғоз карданд. онҳо бо пироҳанҳои ранги зард ва 21 рақами 28 арсен бил обама, рақами 24 бортейни гияши акуэй. инҷо фурсати бисёр хуб, имконияти беҳтарин, аммо бозигари дастаи инҷо боз ҳам бубинед ки чӣ гуна хато сурат мегирад ва довар чӣ ишора мекунад. ва хеле хуб бозӣ кард дар лаҳзаи қаблӣ. инҷо фурсати навбатӣ барои дастаи барқчӣ пайдо мешавад ва ҳисоб кушода шуд, аммо офсайд карда истодааст ки бояд сабр кунанд ва ҳолати ирсоли тӯбро мо бори дигар мебинем. бортейни гияши дар лаҳзаи қаблӣ чӣ гуна истифода мебаранд. ирсоли тӯб бевосита ба ҷаримагоҳ. инҷо зарба бо сар ҳам ҳаст ва бисёр хатарнок буд ин зарба. боз як паси дигар. инҷо фурсати беҳтарин Меҳрон Мадаминов ва дар ин лаҳзаҳо Меҳрон чӣ кор мекунад? Бози дастаи артиш муқобили дарвозабони худ онҷо пайваста. инҷо Меҳрон Мадаминов ва паси ӯ фурсат ҳаст, зарба иҷро мешавад ва тавре мебинем ва тавре болотар гуфтем аслан ӯ ҳамлагар аст. инҷо партофти бисёр хатарнок буд аз сӯи Ислом. партофти навбатӣ ба канори рост Азизбек Далиев инҷо ба тӯб мерасад. ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва фурсати бисёр хубро боз ҳам Меҳронро давом медиҳанд. Акомади аз канори рост гузариши ӯ, ирсоли тӯб, вазъияти хатарнок аст, зарбаро мебинем ва чӣ фурсати пас ба марказ. боз паси ҷавобӣ аз сӯи Ҷовидон Хушвақтов ва як ба як мебарад бо дарвозабон. фурсати беҳтарин Далиев, зарба ва гол. дӯстони гиромӣ, ҳисоб инҷо кушода мешавад, аммо боз ҳам офсайд. монеи такрориро бубинем ва ҳаминҷо андар якдигар бозӣ кардани Ҷовидон Хушвақтову Азизбек Далиев боис бар он шуд ки чунин фурсат ба миён ояд. ирсоли тӯб на он қадар хуб буд ва фурсати навбатӣ пайдо шуду зарбаи бисёр ҳам ҷуза дода шуд. Фаридун Шарипов, зарбаи ӯ ва тавре мебинем ба роҳандозӣ як ҳуҷуми хуб даст меёбанд. инак фурсат барои Фредрик Асанте, имконият ҳаст, зарба ва гол, аммо инҷо низ офсайд аст. фурсати бениҳоят хуб ва голи зебое дар рафти бозии имрӯза. дақиқаи 72-юми рақобат ва Сундая Лонжисон. ҳоло дӯстони гиромӣ, мо шумо саҳнаи такрориро мебинем. ирсоли тӯб ба сӯи Фаридун Шарипов буд аз маркази майдон. онҳо бо тӯб пайваста бозигарони хатти ҳуҷумро таъмин мекунанд ва як шонси дигар. инҷо фурсат буд, эҳтиётӣ даста номнавис шудааст. зарба иҷро мешавад ва бисёр хатарнок, аммо мусоиб мешаванд. аммо ҳолати қаблӣ бисёр ҷолиб буд ва онҳо имконияти хубе доштанд барои задани голи дуюм. бо ҳамин тамом тулин муддат ҳамроҳи мо будед. якҷо бо шумо аз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ин бозиро Парвизи Маҳмадамин бо ҷамъи ҳамкоронам тамошо кардем. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.